Ассалому алайкум, бародари азиз. Хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Ва пеш аз саршави навор, ҳатман лайк ва подписатсияро аятон набаред ва зарбулачаи зери подписатсияро дар реҷаи все пахш кунед. Хонаи навбатӣ, чорхонага, 108 метри квадратӣ, 12 мошина, нархаш $70,000 ё ин ки $800,000 сом мебошад. хона бо ремонти замонавӣ, доми новостройка, дом худаш 12 шинага, лифт, свет, об, отопление ягон проблема надорад. Лифтшам 100% кор мекунад. инҷа коридори хона мебошад. ворид мешавем ба ҳоҷатхона ва ванна. суроғаи дом дар назди Садбарг. доми новостройка. ин якум спалня мебошад. ин ҳуҷра 7x4 мебошад. ин дуюм ҳуҷра мебошад. ремонти ин хона нав кардагӣ, соҳибои хонаам нав кучлтагӣ. ин ҳуҷра 7x3 мебошад. ворид мешавем ба дуюм ҳуҷра. инҷа ошхона мебошад. 7.5 ба 3.5. дуюм ванаи ҳамин хона. ворид мешавем ба меҳмонхона. ин ҳуҷра 6 ба 5.5 мебошад. ворид мешавем ба дуюм спалняи ҳамин хона.
ин ҳуҷра бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. ин ҳуҷра 4 ба 9 мебошад. اینا دوستان عزیز دومی هم میخونم یک بار دیگه خاطر رسو میکنیم 4 خونگه 108 متر کвадрати 12 ماشونه новостройка дом 12 шунага свет лифт об ҳамаш 100% отопление ҳам дора нархаш $700,000 ё ин ки $800,000 сомон рақамҳои 919 98 83 занг занед бо арзон мешавад. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 муроҷиат кунед. чӣ пешниҳод оиди канал дошта бошед дар комментарияи видео ҳатман нависед.